ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки тансиҳату хонаобод ҳастед. Дӯстони азиз, ҳайрон нашед мара сатр қатъи мебинед. Имрӯз як ҷо меҳмонӣ рафтанием, уҷа ҳоҷиёанд, барои ҳамин сатр кардам. Гуфтам ки камтар ба валаҳмат бошам. Ахали иншоллоҳ ки умедворам ай худои худам ки мара дига ба қали сатр мебинем. Иншоллоҳ ки барои ма 20 сол дар садик кор кардам, қатъи кӯдаккор. рӯзои наздик ма план дорам ки нақша дорам ки ма ай садик бас мекунам, дига дар фаберлик кор мекунам. Як фаберлика танҳо меқапам, оз ба фаберлика кор кардисам. Бениҳоят кори нағз, нав кори дилхоҳ ма ёфтагием. Бовар кунед духтарако, дар фаберлик ҳамаи духтарако нақли сатр қатъиян. Сатри аврат мекунанд, 5 вақт намозакошунанд, тарк намекунанд. Беҳтарин кора, бовар кунед. Ман нав кори дилхоҳ ма ёфтагием, апалхоҳарои бисёр ёфтагием. Кора ёдшон метам, якдигарро дастгирӣ мекунем. Иншоллоҳ фақат ҳамин кори фаберлик намегзарам. Сабрина, коктейла биёр. мо коктейл мехӯрам. Коктейл ма гирифтам барои чӣ? Барои харобшавӣ. Ин ҳамин коктейл барои харобшавӣ ай фаберликай. Рости гап, ма ягон бора хеле барои харобшавӣ, мисол ягон чӣ кадагӣ нестам, ягон чиз заказ кадагӣ нестам, диетани кадагӣ нестам. Мисол ҳамин чӣ хеле ҳастам, мисол намегӯм ки мисол ма хароб фарбиям, лекин духтарако дар группа бисёр ҳама мера таъриф карданд ки чизи бениҳоят хубай. Мара ҳавасам кард, заказ кардам, дина кушодамаш, попробовать кардам, бениҳоят бамазза, клубничный. Вай ним стакона Сабрина 250 миллилитр. 250 миллилитр ширқати ёки об қати арара мекунӣ, саҳар да мехӯрӣ. Цалои динам хеле сер мегардӣ. Ҳамаи витаминҳо дар организмат мерасанд. Мисол гушнагита намефаҳмӣ. Баъд чӣ мекунад? Хароб мекунад. Камтар одамои фарби агар бигиранд, камтар мисол хароб мешаванд. Хеле бениҳоят чизи нағзай. Нози Сабрина тайёр мекунам, мехӯрем, насиб боша. Баъд мерем меҳмонӣ. Дар бораи фаберлик ма гуфтиста будам, духтарако биёен, қатъи мо кор мекунем дар фаберлик. Бениҳоят кори хубай. Бовар кунед, фаберлик 25 сол ки дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият мекунад. Ай пули фаберлик, ай маоши фаберлик, ай кори фаберлик духтаракои қахчуна гирифтестанд. Фаберлик худша доказат карда ки дар рӯи ҷаҳон ки кори бениҳоят хубай. Алал хусус барои мо занҳои мусалмон ки дар хона нишастагием, як хел духтарако шароит надоранд ки ай хона бироянд, рафта кор кунанд. Кӯдакони хурдсол доранд, шавҳарои бадрашт доранд ки намемонанд рафта кор кунанд, ё ин ки документ надоранд. Дар фаберлик ягон документ намепирсанд, ай хел прописка намепирсанд. Забони русиро донистан шарт ва зарур нест. Инам хел регистратсия мешавад, кор мекунӣ, магазини хиталиш мекунӣ. Ҳамон чизе ки барои хона хеле дар корай. Мисол амура хоҳ нохоҳ мераи магазин мехарӣ, барои ки бе шампун мо сармона намешӯем, бе зубной паста мо дандономона намешӯем. Ҳамин чизо мо дар корам. Мо хоҳ нохоҳ пул ёфта ҳамин чизро мехарем. Барои ҳамин духтарако дига ай магазин намехаред, ай магазин худана фаберлик заказ мекунед, мегиред ҳамин чизора барои хонатона. Баъд бо як структураи фаберлик ҳам хел сохтагие ки бояд мо командаи худмона ҷамъ кунем. Мо сар мекунем ай апа ва хоҳар, модар, ҳамин наздикои худмон. Ин тёпли круг мешавад. Мо даъватшон мекунем, ба кор мегӯем ки биёед аҷоя кор мекунем, биёед ва ё қатъимон кор мекунанд ва ё ҳам барои ҳам хонаи худшона мехаранд ку ҳамин чизора. Дар фаберлик 11 000 намуди маҳсулоте, на танҳо мисол парфюмерия, крема, мисол духи ва хеле чизо, балки либоса, обув, инам хеле коктейлҳо, чойҳо, тамоми чиз ҳаст. Барои кӯдако, барои калонҳо, барои мардо ҳамаи чи ҳаст. Метавонем ки тамоми ҳамин чизона ай фаберлик заказ кунем. Агар бо шумо мисол ҳунари, таланти мисол фурӯхтан дошта бошен, савдо дошта бошен, бо шумо двойной фоида мебинед. Ҳам ай рӯи маоштон фоида мебинед, ҳам ай рӯи мисол савдотон фоида мебинед. Маош сар мешава ай кам, баъд заинтон ки баланд шид, командатон калон шид. Ай так мисол шумо одам меёред, одами шумо одам меёра, ва одамаш одам меёра. Ҳамин хел шумо сами главни кора нағз фаҳмонда битонед, ҳама одаморо хушрӯ фаҳмонда битонед. Ҳаваё бовар карда омода қатъи шумо кор мекунанд. Мо чӣ хеле ки мисол як бизнес мекушоем дар онлайн ё офлайн, да мисол ам хеле бизнеси чӣ мекушоем, чанд мо пул расход мекунем, чанд ҳазор доллар расход мекунем, ҷо мехарем, вай маҳсулотам мехарем, иҷозатнома мегирем, мисол реклама мекунем. Бо ҳамо бизнесмон мешава оё ё ки намешава? Бо ягон кас мода бахелӣ мекунад ки моро намемонад кор кардан, бизнеси моро зади гуфта, савдои моро зади гуфта, дар пеши мо ҳуй кади гуфта. Лекин фаберлики хел нест. Единственный бизнес аст ки бе ягон бахелия мо наоборот одаморо таклиф мекунем. Одаморо мегӯем ки биёед ҷояшда мо кор кунем. барое ки фаберлика команда шуда кор мекунӣ. Дружна команда ташкил мекунӣ ва кор мекунӣ, дасти якдигарта гирифта.
одамое ки таги худа рафтестан ва ё балошон худа дар мегзара бали як каси гавайи дар мегзарам хел болош рафтан мегирен Фаберлик ягон каса бемуз намемона, ягон каса хафа намекунад, ягон каса фанду фиреб намекунад. 25 солае ки дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият кардааст. 25 сол барои мисол як пули хита мисол кам додан ё ки ягон маҳсулоти хита мисол як хело мегӯянд ки ой просроченный будай, як маҳсулоти просроченный хита доданда 25 сола обрӯша Фаберлик намерезонад ҳеҷ вақт духтаро. Хеле фикр накунед. Фаберлик чӣ доказат кардагӣ буд такрор мекунем. Нигоҳ кунед духтарако миллионер шидестанд. хонаҳои худшона гирифтестанд, мошинои худшона гирифтестанд, ба ҳамаи орзуҳошон расидестанд. Барои ҳам духтарако шанси худтона ай даст натен. Фаберлик ягон компанияи нав биромадагӣ нестай ки мисол шумо дар ҳайрат бафтем ки о яки мо фиреб нахӯрем, яки моро фиреб накунанд. Гуфта хеле ягон дудилагӣ накунед. биёин як ҷоя кор мекунем. баъд духтаро як чизи дигара гуфтанием ки ҳозир компаниҳое ки нав биромадагиянд, ман номошонро намегирам, хай худтон бифаҳмем, бисёр шидагиянд. дар ами мисол ман рақамои телефон ҳозир мемонам барои рекламаи худамам. Медуранд мегӯянд ки биёен, мега қати мо кор кунем, мега ин хеле гуфта медуранд дар ами одамое ки медонанд ки дар Фаберлик кор мекунанд, духтаракои Фаберлик кор кардестан боло рафтестан ва ёрам хеле фанду фиреб, қати борои фанду фиреб тарафи худшон мекашанд. Духтаро инсоф кунем камтар. инсоф ҳам чизи нағзай. Нахоҳ шумо хеле кунед. И духтарако кор кардестан уже худшон. Нахоҳ шумо бигирен як компания дигара номша бад бикунед, ба худтон бикашен. Баре шумо хел накунед. Фаберлик 25 сол буд такрор мекунем дар рӯи ҷаҳонай. Фаберлик ҳамаи маҳсулотош сертификати халал доранд, ҳамаш ҳалоланд. Зарплатаи мо мисол ҳамаш официальнай. одамое ки бо кӯдак таваллуд мекунанд, заноне ки кӯдак таваллуд мекунанд, кӯдак пулӣ мегиранд, бонусҳои директорскӣ мегирем, бонуси стабилне мегирем, бонуси развития мегирем. занакое ки мисол одамое ки барвақт кор кардагиянд дар ами Фаберлик тӯли чандин соло шид ва ё уже пенсия намегиранд. духтаро ягон компания дигара ба Фаберлик баробар накунед. ягон компания дигара пушаймон мешавед. ин хел накунед. дар як ҷо ки кор кардем, дар Фаберлик омадем кор кардестен, сабр кунед, тоқат кунед. иншоаллоҳ ки дигаро расидан ба ҳамаи орзу муроди мақсад, чун шумо ҳам мерасед. шумо ҳам ду даст доред, шумо ҳам ду по доред, шуморо ҳам худо ақли расо додагиай. ҳамира кор бифармонед, иншоаллоҳ ки ба ҳамаи орзу муроди мақсадтон мерасед. бовар кунед, ягон кас шуморо фанду фиреб намекунад. ҳар кас кор мекунад, ҳар кас ҳаракат мекунад, барои худша мекунад. шумо агар бисёре маро мегӯянд ки аваҷон шумо блогерен, шумо канал доред, дар каналтон реклама мекунед, лекин бовар кунед ки ҳазорон ҳазор духтаро дар Фаберлик кор кардестанд, ҳозир ва ё худшонро нишон наметаванд, ва ё канал надоранд. рост, лекин шумо ва ёро намебинед, ман ва ёро мебинам. ва ё ҳам боло рафтестанд, ва ё ҳам ай дигаро кам нестанд, ва ё ҳам золотои директор, бриллиантови директор, элитни директор шидагиянд, маошҳои бисёр ҳам баланд мегиранд, ва ё ягон канал надоранд. ва ё ҳаракат мекунанд, реклама мехаранд, ва ё ҳаракат мекунанд, шабо хона мекунанд, таги видеои одамо дар комментария менависанд, коллаж мекунанд дар историҳошон, дар WhatsApp, дар имо, одаморо хел таклиф мекунанд. беҳуда намешинанд дар группҳо, чақчақ намекунанд, ягон историяи лични жизнишон нақл намекунанд, ҳаракат мекунанд, кор мекунанд, ба ҳамаи орзу мурод мақсадшон расидестанд. бовар кунед, духтаро ягон ҷои фанду фиребш нестай. агар шумо хоҳем кор кардан, агар шумо хоҳем ки бар орзуву муроду мақсадтон бирасед, агар шумо бихоҳем ки ояндаи фарзандакҳои худтонро нағз кунед, нашинед дар як ҷо. духтаро ин шансай, шанса шумо ай дастон натед. биёед марҳамат дар рақамҳои дар болои экран будагӣ занг бизанед. иншоаллоҳ ки ман шуморо дар командаи худам регистратсия мекунам. омӯзиш ва регистратсия бепулай, бесплатнай. мо дар WhatsApp группа дорем, группада дабавитон мекунам. чӣ саволе дошта бошед, ба саволҳои худтон ҷавоб меёбед. иншоаллоҳ ки кора ман ай нол шуморо меомӯзонам. иқа духтаракои таги даст ба ман омӯзондам. шукронаи аллоҳам мекунам. шуморо ҳам меомӯзонам. як ҷои мо кор карда ба қуллаҳои баланди Фаберлик, ба қуллаҳои баланди орзуҳомон мерасем.